2018 бахшида ба соли рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва бо мақсади рушди инфраструктураи сайёҳӣ, ширкати сайёҳӣ Морхӯр дар мавзеи обидараи ҷамоати деҳоти Сарчашмаи ноҳияи Шамсиддини Шоҳин меҳмонхонаи Шикорчонро бунёд намуд. Меҳмонхонаи мазкур аз 2 ошхона ва 15 кат иборат мебошад. Бо қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 12 апрели соли 2018 тасдиқ шудани рӯйхати иншооти сайёҳие, ки барои бунёди онҳо воридоти таҷҳизоту техника ва маводи сохтмонӣ аз андоз аз арзиши иловашуда ва боҷи гумрукӣ озод карда шуданд, як қадами устувор гузошт ҷиҳати зиёд гардидани иншооти сайёҳӣ ва татбиқи сиёсати ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин самт. Сохта ба истифода додани меҳмонхонаи Шикорчон мисоли равшани ин гуфтаҳост. Пешвои миллатамон барои рушди соҳаи сайёҳӣ бисёр таваҷҷӯҳи зиёд доранд ва мо ҳам тавонистем ки аз ин фурсат истифода бурда ки мо ширкатҳоро аз якчанд намуди андозҳо озод кардан тавонистем дар ноҳияи Шамсиддини Шоҳин якчанд иншооти сайёҳӣ бунёд кунем, ки барои сайёҳон ин ҳам як намуди пешрафт аст барои ҷалби сайёҳон. Бо истифода аз имтиёзҳои роҳбари давлат мо тавонистем ки якчанд ширкати сайёҳӣ дар ноҳияи Шамсиддини Шоҳин меҳмонхонаҳо барои Шикорчон сохта ба истифода диҳем. мавриди зикр аст, ки ноҳияи Шамсиддини Шоҳин барои рушди сайёҳии экологӣ, кӯҳнавардӣ ва хусусан сайёҳии шикор имкониятҳои зиёд дорад. Сайёҳии шикор дар Тоҷикистон аллакай як навъи маъмули сайёҳат ба ҳисоб рафта, барои шикори ҳайвоноти нодир тибқи қонунгузорӣ аз ҷониби ҳукумати мамлакат квотаҳо ҷудо карда мешавад. Шикор бо риояи қонунгузорӣ сурат мегирад. Аз моҳи апрел то моҳи сентябр давраи нашъунамо, наслгирӣ ва зиёдшавии саршумори ҳайвонот мебошад. ёдгориҳои таърихӣ, чашмаҳои шифобахш, кӯҳҳои баланд, манзараҳои зебои табиӣ, ҳайвоноти нодир ва мамнунгоҳи дашти ҷуми ноҳияи Шамсиддини Шоҳин диққати сайёҳони дохилӣ ва хориҷиро ба худ ҷалб менамояд. ноҳияи мазкур ҳамчун минтақаи транзитӣ ба вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон имкони ҷалби сайёҳони зиёдро дорад ва ба истифода додани меҳмонхонаи Шикорчон барои қабули сайёҳоне, ки бо мақсади шикор ба кишвари мо ташриф меоранд, айни муддаост. аз ҷониби ширкати сайёҳии Морхӯр ҷиҳати муаррифии имкониятҳои сайёҳӣ аз ҷумла табиати зебо, гиёҳҳои шифобахш, набототу ҳайвоноти нодир, афзун гардонидани шумули маконҳои сайёҳӣ ва пешниҳоди хизматрасонии муносиб ба сайёҳони дохилию хориҷӣ дар ноҳияи Шамсиддини Шоҳин 2 хатсайри нави сайёҳӣ фото ва фито сафари роҳандозӣ карда шуданд. хатсайри якум аз шаҳри Душанбе тавассути шаҳри Норак, ноҳияҳои Данғара, Восе, шаҳри Кӯлоб ва Душанберо дар бар мегирад. сайёҳати мазкур 9 рӯз буда барои моҳҳои май, сентябр пешбинӣ гардидааст. хатсайри дуюм аз шаҳри Душанбе оғоз гардида, шаҳри Норак, мамнугоҳи Хуталон, осорхонаи таърихӣ дар ноҳияи Данғара, қалъаи Ҳулбуг, оромгоҳи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ, ноҳияи Шамсиддини Шоҳин, ноҳияи Дарвоз, боғи ботаникӣ, осоишгоҳи Гармчашма, қалъаи Қаҳқаҳа ва Ямчунро дар бар мегирад. сайёҳон бисёртар шумо медонед, ки дар кишвари мо якчанд намуд ҳайвоное ҳастанд, ки ино дар ҷаҳон саршуморашон ба ҳайси нобудӣ ҳаст ва яке аз ин намудҳо ин Морхӯр мегӯянд, нахчири пармашох ва урял, гӯспанди бухороӣ, марко поло, ки инҳо як намуд ҳайвоное ҳастанд, ки на ин ки танҳо барои шикор меоянд, балки бисёр аз сайёҳон барои дидан намудан ва акс гирифтан ба ин намуди ҳайвонотҳо ворид мешаванд ва ин ҳам як фоидаи хуб аст барои мо ширкатҳои сайёҳӣ. ҳамон тавре гуфтем, ноҳияи Шамсиддини Шоҳин барои рушди сайёҳии экологӣ, кӯҳнавардӣ ва хусусан сайёҳии шикор имкониятҳои зиёд дошта, ёдгориҳои таърихӣ, чашмаҳои шифобахш, кӯҳҳои баланд, манзараҳои зебои табиӣ, ҳайвоноти нодир, бахусус бузи пармашохи Морхӯр, ки ба китоби сурхи Тоҷикистон ворид карда шудааст, ва мамнугоҳи дашти ҷум диққати сайёҳони дохилӣ ва хориҷиро бештар ба худ ҷалб менамояд. мамнугоҳи давлатии табиии дашти ҷум бо мақсади ҳифзу нигоҳдории экосистемаҳои хоси ин минтақа ва ҳайвонҳои нодир, аз ҷумла бузи пармашох ё Морхӯр, ки дар ҷаҳон калонтарин популятсияи он танҳо дар қаламрави ин мавзеъ боқӣ мондааст, инчунин гӯсфанди кӯҳӣ бухороӣ ва дигар намудҳои нодири набототу ҳайвонот мебошад. имрӯзҳо меҳмонону сайёҳон ва шавқмандони сайёҳии шикор аз ин минтақа боздид намуда аз хизматрасонии меҳмонхонаи Шикорчон ба таври васеъ истифода менамоянд. ҳар сол
бо дастгирии кумитаи ҳифзи муҳити зист ва агентии хоҷагии ҷангал ва академияи илмҳо ки ҳамасола квотаро муайян мекунанд ва аз рӯи ин квота мо даъват мекунем шикорчиёнро ба ин намуди ҳайвонотҳо ва имсол ҳам тавонистем ки зиёда аз 70-80% ин квотаҳоро самаранок истифода барем ва шикорчиён омада шикори худро анҷом доданд. яке аз ҳадафҳои асосии ташрифи бисёр сайёҳон ба кишварҳои кӯҳсор аз ҷумла тоҷикистон машғул шудан ба шикори ҳайвоноти нодир мебошад. дар ҷумҳурии тоҷикистон барои ин намуди шикор аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурӣ квотаҳо ҷудо карда мешаванд ки он ҳам барои рушди сайёҳӣ ва ҳам ҷалби сайёҳон мусоидат менамояд. дар ҳудуди вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ширкатҳои сайёҳӣ шикори барс, Бадахшон, ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди мурғоб, дар ноҳияи Шамсиддини Шоҳини вилояти Хатлон бошад, ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди Саёд ва Модхур тибқи ҳамаи талаботҳои зарурӣ хонаи шикорчӣ сохтанд. як нуқтаи дигар лозим ба зикри хос аст ки шикорчиёни хориҷӣ майл ба ҳайвоноти шохашон майда надоранд. гардишгарони хориҷӣ аз ҷумла онҳое ки бо мақсади сайёҳати шикор ба Тоҷикистон меоянд бештар ба онҳо ҳайвонҳои шохашон калон писанд аст.